ассалому алайкум бардоро ҳама каса сӯзани хубен бародарҷоно инҷа видеомон дар бораи боти Beardrop меравад. Ин бота ман якчанд рӯз пеш дар телеграм каналам партофта будам ва гуфтам ҳама дорен кор кунен. Касе кор кестай 100% бот кор мекуна, бот вивод мекуна. Мо ин бота санҷидем, вивод кардем, бот 100% суммора дод. ҳозир дар пеши чишмоҳтон медорам, шомтон метам бот сари ҳар як реферал ба мо 5 рубл мета ва боз шумо без вложения метонен ба клик кардан неми заработа на клик мезихем 1 минут на кликнуд мекунем нигоҳ кунед 005 рубл бо кликнуд 005 рубл супер клик дора боҷа 05 рубл 05 рубл мета айда намуд клик метонен кор кунен. бо обнови статистику клик мекунем. обнови статистику клик ина статистикамон алишид за сегония нигоҳ кунед ма чанд рубл 05 рубл ай клик кардам кор кардам яхе клик мекунем бародарем 005 боз мекунем максимальный количество суперкликов 5 бор дар як рӯз суперклик мекунӣ. анаи клики простойша кардан мегинем бародаро яке яке нахе реклама ишо мета. инаи рекламара бародаро сар метем инҷа меню мерава. ина реклама буд чи пропустид реклама мекунем капчаша мегзарем капчаи пройдено ина бо клик нуд кардан мекунем. айнахе клик бародаро бо кор кардан мешавад ба ва боз аз реферал. ҳозир шомтон метам нигоҳ кунем бародаро перезапустиш мекунем заработад боҷа бонус дора ҳар рӯз бонус метад. ман рӯз гирифтагиам 24 соат пас мегардидим. ина ай сари реферал бародаро мода 5 рубл мета ва 5% ай ҳисоби коркардагиҳои одамомон. мо аз ин бод бародаро уже як бор вивод кардем ва сумон омад дар балансмон 100% расид. ина заявка на вивод одобрена на пайр ва ина пайрмда номрои пайрма нишондагиай. ҳозир медорем пайр барои боваритон нишонтон метам сум омадаи 100% дар баланси пайри мо. ҳозир пайр медорем бародаро ва видеора давом метем. чӣ хеле мо дар даруни пайрем. ина 50 рубл 52 копеек благодарност за работу от Beardrop. аз Beardrop ба мо омад расида балансмон. чӣ гуфтанем бародаро бот 100% боти хубай ва одамода суми одамона доде 100% кор кесиян. бародарҷоно ва касе дар ҳамин бот боварӣ надора. ина статистика дора бот виплати дора отзиви правила чат наш канал чеки владелец поддержка ҳамаш ҳаста. ина статистикашо медорем мебинем нигоҳ кунем бародаро. дар ин бот аз соли 2022 кор кесай 177 000 одами дар кор кесай. ин ҳамин рӯз 80 одам даромадаи дорес заработона на приглашениях нигоҳ кунем 265669 рубл заработона на кликах 55000 рубл ай клик заработона на бонусах 12000 рубл сега выплачено 183000 рубл вивод кардагиан 5 миллион клик кардагиан бародаро. ва ина виплати канали виплати доранд ки ина
ҳар як одамро виводи кардагишона ина ҷада мепартоянд ки мо ина одамда вивод кардем ишта вивод кардем ина қозиват метонем шумо бобдурен ҳама одаме ки ё вивод кардем бинависенш ку сумуш омада расида ё не. боз чӣ дорад бародаро отсиви ина канали отсив дорад ина отсиви ин одамо отсив кесиянд ки суми мо омад расид ина чӣ хел десем ина отсив карда инаиш отсив карда ина нигоҳ кунем бародаро ки сум омада дар балансаш расида ина чӣ хеле дидем худом бародаро бот 100% боти хубай ва одамота сум вивод кесай. боз иҷаш чӣ дора бародаро лотарея дора классический лотарея инами 10 рубла ду кас фақат боз мекунад ё ту мебирӣ ё ӯ агар желаниятон бошад дар инаи лотареяшам бозӣ кунед ва желания набоша фақат ба приглашени сум кор кунед вохи дар панои аллоҳ бошем бародаро ина дар бораи бот дар телеграм каналмон бародаро подписатсия кунед аввал проекто якум дар телеграм мебирояд баъд дар ютуб вохи дар панои аллоҳ бошем бародаро.